наврӯз фархундатарин ҷашн, арзандатарин ва гаронбаҳотарин мероси маънавии ниёгони халқи тоҷик ба ҳисоб рафта, дар роҳи муаррифии фарҳангу таърихи миллати кӯҳанбунёди тоҷик саҳми муассир дорад. наврӯз бо оину русуми наҷибаш, ҷавҳару сириш ва афкору андешаи башардӯстонаи мардуми тоҷикро дар сатҳи байналмилалӣ инъикос мекунад. сокинони шаҳру деҳоти Кӯлоб бо шукргузорӣ аз соҳибистиқлолӣ, ваҳдати миллӣ, раванди босуботи корҳои бунёдкориву созандагӣ, гиромидошти суннатҳои неки аҷдодӣ ва арҷгузорӣ ба мероси пурғановати фарҳанги миллӣ наврӯзи байналмилалиро ҷашн гирифтанд. аснои баргузории барномаи идона эҳсос карда мешуд ки воқеан ин ҷашни бузурги миллӣ ва ҷаҳонӣ рамзи пирӯзии равшанӣ бар торикӣ, гармӣ бар сардӣ, оғози фарорасии корҳои кишту кори баҳорӣ, ҳидоятгар ба амалҳои хайр ва ободкориву созандагӣ мебошад. дар тадбири идона ки ба муносибати наврӯз дар боғи миллии сомонёни шаҳри Кӯлоб доир гардид, маҳсули заҳмати деҳқонони ҷамоатҳои деҳот, дастовардҳои илмиву эҷодӣ, ҳунарҳои мардумӣ ва варзишии омӯзгорону донишҷӯёни донишгоҳу донишкада, коллеҷҳо, муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ, инчунин дастовардҳои ташкилоту муассиса ва коргоҳу корхонаҳои саноатии шаҳри Кӯлоб ба намоиш гузошта шуданд. намояндагии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, вазири нақлиёти ҷумҳурии Тоҷикистон Азим Иброҳим, намояндагии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Хатлон Қурбонзода Амирхон, раиси шаҳри Кӯлоб Бахтиёр Назарзода, адибон ва дигар шахсони расмӣ аз намоишгоҳи омода намуда дидан карда барои дар сатҳи баланд омода намудани чунин як намоишгоҳ изҳори қаноатмандӣ намуда, сокинонро барои боз ҳам эҳьё намудани ҳунарҳои мардумӣ, саҳмгузорӣ дар корҳои ободониву созандагӣ ва ҳифзи арзишҳои фарҳанги миллӣ ҳидоят намуданд. дар идомаи ин тадбир раиси шаҳри Кӯлоб ва меҳмонон, пиру барнои шаҳру деҳоти Кӯлоб ва сокинони ҷумҳурии Тоҷикистонро ба ин муносибат таҳният гуфта, аз таърихи пайдоиши наврӯз ва саҳми асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ҷаҳонигардонидани ин ҷашни аҷдодӣ ёдрас шуданд. гуфта шуд ки басо ифтихори мо сокинони диёр аст ки дар замони соҳибистиқлолии ҷумҳурии Тоҷикистон дар заминаи сиёсати хиратмандона ва фарҳангпарваронаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон наврӯз мақоми ҷаҳонӣ касб намуда дар арсаи байналмилалӣ ҳамчун иди баҳору зебоӣ, ваҳдату баҳамоӣ, дӯстиву рафоқат таҷлил мегардад. мо аз он ифтихорманду сарфарозем ки Тоҷикистон ватани наврӯз аст ва мардуми шарифи шаҳри Кӯлоби бостонӣ боҳиси меҳру муҳаббат ва эҳтиром ба фарҳангу суннатҳои ниёгон оинҳои наврӯзиро пос дошта, ин ҷашни аҷдодиро бо шаҳомату нишоту сурур таҷлил менамоянд. ҳамчунин зимни чорабинӣ иброз гардид ки бо фарорасии наврӯзи имсола бори аввал бо ибтикори беназири пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон 21 март ҳамчун рӯзи ҷаҳонии ҳифзи пиряхҳо ҷашн гирифта мешавад. ин ташаббуси ҷумҳурии Тоҷикистон боиси ҷалби таваҷҷӯҳи ҷомеаи ҷаҳонӣ ба масъалаҳои мубрами тағйирёбии иқлим, истифодаи самараноки обу сарватҳои дигари табиӣ гардида, эътибори байналмилалии кишвари маҳбуби моро афзун кардааст. мардуми ободгари тоҷик бо муносибати ғамхоронаи худ нисбат ба табиат, шинонидани гулу ниҳолони дарахтон, ҳифзи ҷангалзорҳо, истифодаи самарабахши захираҳои обӣ, сарсабзу хӯрамгардонӣ ва тозаву озода нигоҳ доштани муҳити зист дар пешгирӣ аз паёмадҳои манфии тағйирёбии иқлим ва ҳифзи пиряхҳо саҳми борис гузошта истодааст. дар доираи дастуру ҳидоятҳои неки пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо ибтикори роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Кӯлоб маросими хаднастури
дастури 150 нафар кӯдак ва тӯи арӯсиву домодии 35 ҷуфт оилаҳои ҷавон гузаронида шуд, ки дар вазъияти тантанавӣ шаҳодатномаи ақди никоҳ ва тӯҳфаҳо ба навхонадорон тақдим карда шуд. дар идома барои саҳми арзанда гузоштан дар рушду нумӯи Тоҷикистони соҳиби истиқлол, намояндаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, вазири нақлиёти ҷумҳурии Тоҷикистон Азим Иброҳим ва муовини раиси вилояти Хатлон Амирхон Қурбонзода аз ҷониби роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Кӯлоб бо сипоснома сарфароз гардонида шуданд. ҳамчунин як қатор фаъолони ҷомеа бо ифтихорномаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Хатлон ва мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Кӯлоб қадрдонӣ шуданд. воқеан имрӯз ин ҷашни фархундаро кишварҳои ҳавзаи Наврӯз ҳамчун рамзи эҳёи табиат, таҳкими сулҳу дӯстӣ, вусъати корҳои ободониву созандагӣ ва робитаҳои неки байни халқу миллатҳои гуногун истиқбол мегиранд. барномаи рангину пурмуҳтавои театрӣ, саҳнаҳои бедоршавии табиат, хандаҳои кӯдакону наврасон, шодиву нишоти беканори сокинон аз расидани рӯзи нав, дуои неки бобои деҳқон ва иҷрои сурудҳои ҷолиби ҳунармандони шинохтаи ҷумҳурии Тоҷикистон таҷассумгари азму ниятҳои неки мардуми диёр буд, ки ба чорабинӣ ҳусни тоза зам намуданд.